оғулой Сайдуллоева яке аз модарони табарруки хатлонзамин аст. ӯ 8 марти соли 1925 дар оилаи деҳқон дар Қурғонтепа, имрӯза шаҳри Бухтар ба дунё омадааст. оғулой мома 60 соли ҳаёти худро ба кори колхоз бахшида, бо меҳнати ҳалол фарзандони худро ба воя расонидааст. бо амри тақдир дар синни навҷавониаш шавҳараш вафот кардааст, вале тамоми баландию пастии зиндагиро мардонавор пушти сар намудааст. имрӯз шукронаи фарзандон ва наберагонро мекунад, ки айёми пирӣ канораш ҳастанду зиндагии осуда дорад. имрӯз бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи кишвари маҳбубамон зиндагӣ дораду даст ба дуо бардошта талаби осоиши мардум ва пояндагии Тоҷикистонро менамояд. Zamanımız tinch bo'lsin. Milyon rahmatlar aytaman podshohimizga. Xudoda yaxshi bo'lsin. Omad bersin, ihol bersin. Ishini rivojini bersin.